دوستان акая сухана кадера шуд батли стёпа варая декадомаш бурида ба фикри шумо ба фикри ма фикри ма ҳамин стёпа варая де чия ба номи аллоҳ ку ҳамин чиста падходи еврегӣ шидеста дар инҷа ду қавма ҷанг духтеста тамом ягон кас чемпион нашидеста падходи еврегӣ доди худо бисун кор доди худо ана чемпион доди худо айна ми гапа сахтанид кардем бале доди худо нишон дем чемпион доди худо падходи еврегӣ ду қавма ба якдигар ҷанг духтен ҳамин интернет ҳамин дурон иш оча иша фаъол кардеста иш оча иша фаъол кардеста ягон майда ҳамин чиз фоида нест. салом алейкум ака парвиз фурсат нашуд ки бигум ай номи студентҳои ғариб дар европа ҳазор раҳмат ки он қадар мусалмононро кӯмак расондед бародар саломат бошед мо ҳам ака мустафо гап нест барҷои худованд нигаҳбонат бошад як гап мезанӣ дарам мегам ғайбат накун ман ғайбат накардестам ман ба номи аллоҳ қасам дар рӯшонаме гуман дар даже видео кадаги гуфтагиушон ин намекарсима ман гуфтагиам ки коре ки ҳамво кардан ҳамин хучон спокойно мобайл дур месанад ду қавма ба якдигар ҷанг духтестанд вале шояд дар байни ҳамин одамо мумкин ягон кас ативоқ хӯрдагӣ бошад шапошап алкардагӣ бошад мумкин ребят тема